салом дӯстон, айни замон дар минтақаи Гипразем қарор дорем, ҷои канечкаи маршрутка ва автобусҳо. Аз ин тараф вай Нигарадок, бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гипразем. Аз ин тараф Навобод ва хонаи фурӯшии Имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, маҳаллаи Пахтакор. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо беморхона, аз ин тараф масҷид, аз ин тараф бошад мактаб ва хонаи фурӯшии Имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 1.8 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад бо масоҳати умумии 70 метри квадратӣ. дар наздикиаш мактаб, боғча, масҷид, беморхона. бо транспортам умуман мушкиле нест дӯстони азиз. аз назди ҳавлӣ маршруткаҳо мегузаранд. нархи ҳавлӣ бошад 540 000 сомонӣ. хона ба пуррагӣ бо таъмири нав таъмин мебошад ва баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест дӯстони азиз. хонаи нав аст. марҳамат, абзорумона шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед, дарвозаи ҳавлӣ, даромадгоҳ, ҳоҷатхона ва ҳамоми алоҳида дар берун. дар дарунам боз ҳоҷатхона ва ҳамом аст, ошхона якум ҳуҷра ва дар дуюм ошина боз ду ҳуҷраи дигар аст. бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳозир обро нишон медиҳем. бино ҳам аз бараш ҷо дорад, ҳам аз қафояш боз ним метр ҷо дорад. ворид мешавем. даруни бино дар ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳамом. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ошхона. дар ин ҷо ҳамом ва ҳоҷатхона. термекс ҳаст дӯстони азиз. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад сеюм ҳуҷра. чӣ хеле гуфтем, масоҳати умумии бино 70 метри квадратӣ мебошад. боз такрор мекунем, нархи хона 540 000 сомонӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом-TJ занг зада пурсён шавед. то ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.